осорхонаи Садриддин Айнӣ дар арафаи таҷлил аз 140-солагии таваллуди поягузори адабиёти муосири тоҷик дубора аз навсозӣ мешавад. имрӯз мақомоти тоҷик бо раванди тармим ва бозсозии ин осорхона ошно шудаанд. қарор шудааст ин осорхона 14 апрел дубора расман мавриди истифода қарор гирад. дар назар аст куллиёти осори қаҳрамони тоҷикистон Садриддин Айнӣ дубора нашр шавад. албатта хизматҳои шоистаи ин адиби бузургро ҳеҷ як фарди тоҷик набояд фаромӯш кунад. ба хотири он ки баъзе тағйироти илова ва таҳрирҳое ки дар баъзе аз дастхатҳои устод ба назар мерасанд, ин кори илмию таҳқиқотӣ мехоҳад. боварии комил дорем ва умед ҳаст, имконот ҳаст, шароити молиявӣ аст ва чопи он албатта аз ояндаҳо оғоз мешавад. масъулони осорхонаи Айнӣ дар шаҳри Душанбе мегӯянд ки ба манзури пажӯҳиши дақиқи навиштаҳои устод Айнӣ аз соли ҷорӣ ҳамкорӣ бо ҳамтоёни узбеки худро шурӯъ карданд. масъулони осорхона аз бойгонаи қаҳрамони Тоҷикистон қисматҳое аз осори асосгузори адабиёти навини тоҷикро ба забони узбекӣ ва бо хати форсӣ дарёфт карданд ки ҳамакнун нашр хоҳад шуд. бештар акун он чизе ки ман вохӯрдам дар айни замон дастхатҳои устод баъзе порчаҳои пароканда аз асарҳои устод гирем агар аз ёддоштҳо Одина, Аҳмади Девбанд, порчаҳо аз Дохунда, Ғуломон, лекин бештар ман вохӯрдам дастхатҳои устод бо забони узбекӣ хати ниёгон албатта ки чунки устод то дами охири ҳаёташон бо хати ниёгон кору фаъолият кардан навистагӣ ҳастанд ва хеле хуб аст ки ҳамин чизо ҳифз карда мешавад дар осорхона. бойгонии Айнӣ дар ихтиёри Камолиддин Айнӣ писари Садриддин Айнӣ қарор дошт ва пас аз фавти ин донишманд ҳамакнун пажӯҳишгарон метавонанд аз бойгонии асосгузори адабиёти навини тоҷик ба таври пурра истифода кунанд. соли 2017 мақомоти тоҷик ба манзури бузургдошти хотираи Садриддин Айнӣ боғи ба номи Айнӣ ва мақбараи устод дар шаҳри Душанберо бозсозӣ карданд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.